дар шаҳри Душанбе нишасти сеюми пешвоёни Эътилофи Обу Иқлим баргузор гашт, ки дар доираи он раванди иҷрои ташаббусҳо аз ҷониби аъзои панели сатҳи баланди мазкур ва лоиҳаи нақшаи амали Эътилоф мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Зимни нишаст аъзои панел пешвоёни Эътилоф Обу Иқлим дар бораи корҳои анҷомдодаашон дар самти татбиқи он ташаббусҳое ки дар доираи ин эътилоф пешбарӣ мекунанд маълумоти дақиқ доданд. ҳамзамон лоиҳаи нақшаи амал баррасӣ гашта, дар натиҷа баъди баррасию муҳокимарониҳо нақшаи амали мазкур татбиқ карда шуд. мавриди зикр аст ки нақшаи амали Эътилоф ин як дастури корие ҳаст, ки натиҷаҳои назаррасро бо назардошти ташаббусҳои қаблан пешниҳодшуда дар бар мегирад ва ин дастури корӣ барои аъзои Эътилоф ҷиҳати иқдомҳои минбаъда нигаронида шудааст. мавриди зикр аст, ки дар ҷаласаи мазкур президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ ширкат карданд, ки аъзои фаъоли Эътилофи мазкур мебошанд ва зимни баромадашон суханронияшон дар бораи ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эълон доштани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ибрози ақида намуданд ва таъкид намуданд, ки бо назардошти он ки имрӯз тағйирёбии иқлим бисёр як таъсири ногувор дорад ба захираҳои об, аз он ҷумла ба пиряхҳо, зарур аст ки таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин масъала зиёд карда шавад ва ин иқдоми ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба он нигаронида шудааст, ки вокуниши ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин масъала зиёдтар бошад ва талошҳо барои ҳифзи пиряхҳо бояд ки муттаҳид гардонида шаванд. ва ташаббусҳое ки дигаре ки дар доираи Эътилофи мазкур ва пешбарӣ карда мешаванд ва ба нақшаи амал ворид карда шудаанд, ин яке аз онҳо ин ташкили низоми глобалии иттилоотӣ дар бораи об мебошад, ки аз ҷониби ташкилоти умумиҷаҳонии обу ҳавошиносӣ пешбарӣ карда мешавад ва чанд ташаббусҳои дигаре ки ҳастанд атрофи ҳамин ташаббус ҷамъ мегарданд, аз он ҷумла ташаббус дар бораи ҳамкориҳои фаромарзӣ байни кишварҳо, ташаббусҳо оид ба пешбурдани махзани маълумотию иттилоотӣ ва дар маҷмӯъ ҳамаи ин ташаббусҳо дар доираи ҳамин нақшаи амал гирдоварда шудаанд ва интизор меравад, ки дар соли 2023 зимни конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаи об, ки дар он ҷо ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд ҳамраисӣ мекунанд, натиҷаҳои татбиқи ҳамин нақшаи амал дар давраи аввали фаъолияти он аллакай мавриди баррасӣ қарор хоҳад дода шуд ва ба ҷомеаи ҷаҳонӣ расонида шуд, ки чӣ гуна натиҷаҳо дар як соли аввали татбиқи ҳамин нақша ба даст оварда шудаанд. имрӯз ғайр аз нишасти аъзоён ва баррасии масъалаҳое ки дар доираи Эътилоф пеш бурда мешавад, инчунин мулоқоти пешвоёни Эътилофи Обу Иқлим бо ҷавонон ташкил карда шуд ба шаҳри Душанбе. чуноне ки медонед, ин ҷаласа дар арафаи баргузории конфронси дуюми Душанбе баргузор мешавад ва меҳмонони зиёд ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд. аз он ҷумла зиёда аз 20 нафар ҷавононе ҳастанд, ки аз гӯшаву канорҳои гуногуни дунё ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва мулоқоти пешвоёни Эътилофи Обу Иқлим бо ҷавонон низ баргузор карда шуд. ва мақсад аз ин он аст, ки ҷавонон ба ҳамин раванд ҷалб карда шаванд, чунки оянда аз ҷавонон аст ва ҷалб кардани ҷавонон ба ҳамин раванд ин албатта як саҳми муносиби худро дар пешбурди минбаъдаи ин масъала дар ҳама сатҳҳо хоҳад гузошт.